шаҳри босонии саёд ки дар ноҳияи абдурахмони ҷомӣ ҷойгир аст, яке аз ёдгориҳои бузурги замони кушониён ба ҳисоб меравад. ин шаҳри қадима 70 сол пеш кашф шуда, борҳост ки аз ҷониби босоншиносон, махсусан мутахассисони осорхонаи миллии Тоҷикистон мавриди кофтуков қарор мегирад. корҳои босоншиносие ки роҳбарият ва кормандони осорхонаи миллии Тоҷикистон аз аввали моҳи июни соли ҷорӣ дар шаҳри босонии саёд оғоз намуданд, аллакай натиҷаҳои дилхоҳро ба бор оварданд. дар ин муддати кӯтоҳ аз ҷониби мутахассисони осорхона дар ин ёдгорӣ анбор ва ошхона ҳафорӣ шуда, дар натиҷа аз анбор 2 адад хуми ҳаҷман калон ки барои нигаҳдорӣ ва захира намудани донагиҳо ва маводи ғизоӣ истифода мешуданд ба даст омаданд. дар ҳудуди ошхона оташдонҳо кашф гардиданд ки барои омода намудани ғизо мавриди истифода қарор мегирифтанд. зимнан дар натиҷаи корҳои босоншиносӣ дар ин ҷо сикаҳои мисӣ ба даст омаданд ки дар рӯи онҳо нимрухи шоҳи кушонӣ тасвир ёфтааст. инчунин кормандони осорхонаи миллӣ аз бозёфт шудани ороишоти аз гӯшмоҳии баҳрӣ омода гардида хабар медиҳанд ки ба гуфти онҳо он аз ҳамкориҳо ва тиҷорат миёни мардуми ин ҳудуд ва дигар минтақаҳо гувоҳӣ медиҳад. ҳафриёте ки мо имрӯз яъне кофта истодаем рақамгузорӣ шудааст, яъне рақами 15 аз рӯи рақам тартибӣ, зеро дар 2 соли гузашта ки мо ҳафриёт кардем, ҳама ҳафриётҳои кофта шуд рақамгузорӣ шуданд аз 1 то 14 ва имсол мо ҳафриёти рақами 15ро кофта истодаем ки то умқи 1 метр 10 сантиметр алакай кофта шудааст. ороишоте ки аз гӯшмоҳӣ, яъне ки аз гӯшмоҳии баҳрӣ омода гардиданд, бояз зикр намоем ки инҳо танҳо дар ҳудуди минтақаи баҳри Ҳинд дида мешаванд, уқёнуси Ҳинд, ва дар он даврон, яъне ки аз он минтақа то ба ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон омадан, ин далели равшани мавҷудияти робитаҳо миёни минтақаҳои гуногун аз ҷумла равобити тиҷоратӣ гувоҳӣ медиҳад ки ин ороишот аз ҷониби мардуми маҳаллӣ дар ин минтақа мавриди истифода қарор гирифтааст. ҳамчунин босоншиносони муассиса дар яке аз биноҳои ин ёдгорӣ қубури сафолӣ бозёфт намуданд ки он мавҷудияти системаи обтаъминкунӣ дар ин шаҳрро собит месозад. ҳамчунин дар натиҷаи корҳои босоншиносӣ ангуштарин, сӯзан, пайкон ва сарнайзаҳои биринҷӣ, буҷилҳо ва дигар ашёи ороишӣ бозёфт гардиданд. корҳои босоншиносӣ аз ҷониби осорхонаи миллии Тоҷикистон дар ин ёдгорӣ идома хоҳад кард. таърихшиносон мегӯянд ки осори аз ин шаҳри қадима пайдо гардида барои возеҳу равшантар намудани паҳлӯҳои гуногуни ҳаёти мардуми ин сарзамин мусоидат менамояд.